салом дӯстон, ягон бор Бензимаро дар Премер Лигаи Англия тасаввур мекардед? Дар ҳақиқат Ҷи Карим метавонад фаъолияти худро дар лигаи беҳтарин дар сафи Манчестер Юнайтед идома диҳад. Девҳои сурх ҳадафҳои худро барои равзанаи хариду фурӯши зимистона муайян карданд ва дар ҳамла ба онҳо Бензима хеле зарур аст. Аз ин ду дастаи бузург футболбозон хеле зиёд гузариш карданд ва дигар омилҳо ҳам вуҷуд дорад, ки барои амалӣ гардидани ин муомилот замина фароҳам меорад. Ҳоло мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз дуршнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, ҷоми ҷаҳон дар Қатар ба тамошавии худ наздик омада истодааст. Ба наздикӣ мо хоҳем фаҳмид, ки медалҳо ба кадом мунтахабҳо дода мешаванд. Бозӣ барои мавқеи сеюм байни Хорватия ва Марокко хоҳад гузашт. Дар бозии асосии турнир вомехӯрад мунтахаби Аргентина бо Фаронса. Оё Месси метавонад трофеи деринтизори худро ба кишвараш барад? Тамошои бозиҳоро бо 1х ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Бензима дар қатори бозингароне ки Манчестер мехоҳад ҳаяти худро пурқувват кунад дар зинаҳои аввал қарор дорад. Новобаста ба сину соли Карим ки ба ҷое расидааст, дар МЮ бовар доранд, ки ин футболбоз метавонад дар хати ҳамлаи даста бозии барқарор ва устувор нишон диҳад. Пас аз қатъ кардани шартнома бо Роналду, дастаи Манчестер Юнайтед дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав мебошад. онҳо зери ҳар як сангро нигоҳ мекунанд ва ба чунин футболбоз сахт ниёз доранд. ин навбат ҳамаи ҷиҳатҳову сифати бозингари меомада таҳлил карда мешавад. ҳатто хислатҳои инсонии бозингарони ояндаи МЮ ҳам мавриди баҳс қарор хоҳанд гирифт. Роналду дар МЮ тағйиротҳои зиёд кард. таъсири баъди ӯ сояи мусбат ҳам доштааст. пас аз рафтани ҳамлагари 37сола маоши калони ӯ бесоҳиб мондааст ва киссаи нав ҷустуҷӯ дорад. Манчестериҳо нақшаи онро доранд, ки чунин миқдор маошро ба Бензима диҳанд. барои Карим шояд пул ҳам дар ҷои аввал набошад. мақсади асосии ӯ пайваста бозӣ кардан аст, агар саломатиаш имкон диҳад. дар чунин формаи хуб пештар аз ҳама бояд дар бораи вақти бозӣ андеша кард. Бензима пас аз муолиҷаи осебаш худро хуб эҳсос мекунаду омодаи корнамоиҳои нав мебошад. дар Манчестер Юнайтед ба ҳамлагари фаронсавӣ дар ҳайати асосӣ мавқеи мустаҳкам кафолат дода мешавад. сармураббии МЮ Эрик тен Хаг медонад, ки Бензима барои натиҷаҳои даста метавонад омори шахсии худро қурбон созад. ӯ аз он тоифаи бозингароне нест, ки на танҳо курпа, балки болишту таксариҳоро ҳам ба тарафи худ кашад. ва дар равзанаи трансферии зимистона ҷалб кардани Карим хеле мушкил мешавад. Реал то тобистон нияти фурӯхтани Бензимаро надорад. баъд аз гирифтани туби тилло, шартномаи Карим ба таври автоматӣ ба муддати 1 соли дигар тамдид шуду нархаш боло рафт. Криштиано Роналду дар Премер Лигаи Англия боқӣ мемонад. шумо аллакай пай бурдед, ки дар кадом даста? албатта Ноттингем Форест. бидуни ханда ва ҳазл Роналду карьерашро дар чемпионати Англия дар сафи дастаи Челси идома хоҳад дод. чунин хабарҳо ба вақтҳои охир тамоюли афзоиш доранд. ҳарчанд аз гузариши Роналду ба дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ бисёриҳо мегӯянд, худи ӯ инро рад кардааст. футболбози португалӣ аз тоифаи онҳое нест, ки барои пулу мол аз дилу дидаҳо дур монад ва ӯ ният дорад, ки фаъолияти худро дар лигаи беҳтарин ва дар сатҳи баланд идома диҳад. Роналду корҳои нотамом дорад ва мехоҳад давоми 1-2 соли дигар онро анҷом дода, пасон аз саҳнаи асосӣ дур шавад. айни ҳол ӯ тахту тоҷро доданӣ нест. соҳибмулки нави Челси Боули ҳавасманд аст, ки Роналдуро ба дастаи худ ҷалб кунад. ӯ дар ин маврид ҳамчун тоҷир фикр мекунад. омадаи Роналду ба Челси маънои онро дорад, ки шумораи зиёди мухлисон зиёд мешавад. фурӯши футболкао маблағи калон меорад ва ҷиҳатҳои дигари мусбати маркетингӣ дорад. дар ҳамин ҳол сармураббии Челси Грэм Поттер дар фикру фурӯ рафтааст, ки акнун бояд барои Роналду дар ҳайат ҷо пайдо кунад. мавқее ки Криштиано аз он розӣ бошад. вагарна моро як мусоҳибаи дигари Роналду интизор аст. Криштиано ҳамчун профессионали ҳақиқӣ умуман ба худ иҷозаи дамгирӣ надода истодааст. ӯ дар базаи Реал барои формаи хубро гирифтан машқу тамрин дорад. Челси аз нуқтаи назари молиявӣ ҳам талаботи ҳамлагари 37соларо қонеъ карда метавонад. тақрибан ҳамон маоше ки дар Манчестер мегирифт, дар Челси ҳам ба даст меорад. ин албатта 500 миллионаи Ал-Наср нест, вале ба ҳар ҳол барои Роналду беҳтарин вариант аст, ки инро исбот созад. шикаста бошадам, аммо нарихтааст.
манчестер юнайтед дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав аст. шумо вақтҳои охир ин хабарро хеле зиёд мешунавед ва фикр дорам хоҳед шунид. мо айбдор нестем ки МЮ ҳамлагари мехостаи дили худро пайдо намекунад. гӯё онҳо ба Бензема таваҷҷӯҳ доранд, гӯё ба Холланд дастдарозӣ мекунанд ва ҳатто Роналдоро дигарбора баргардонданиянд. дар бораи Роналдо албатта зиёдӣ шуд. айни ҳол манкуниянҳо исми чанд нафарро дар болои миз монда ба ҳар яке пешниҳоди ҳамкорӣ кардани ҳастанд. аз байни ҳамаи ҳуҷумкунандаҳо ҳадди ақал яке бояд дар равзанаи зимистона шомили ҳайати девғои сурх шавад. дар қатори ин ҳамлагарон Гонсало Рамош нақши муҳим дорад. ӯ аз чанд ҷиҳат ба манчестериҳо писанд мебошад. хетрикаш дар ҷоми ҷаҳон исми ӯро ба бисёриҳо муаррифӣ намуд. яъне барои мухлисони МЮ ӯ як ноумед нахоҳад буд. дуввум ӯ ҷавон аст ва дар сурати нокомӣ имконияти фурӯхтанаш аст. ҳамчунин Рамош дар сафи Бенфика дар рафти мавсим бозии хуб нишон дод. ҳамлагари дигар Коди Гакпо мебошад. ӯ айни ҳол дар дастаи ПСВ бозӣ мекунад. ин ҳуҷумкунандаам дар Мундиал номи худро боз машҳуртар кард ва яке аз чеҳраҳои асосӣ дар сафи Нидерландия ба ҳисоб мерафт. дастаҳои топ ӯро талабгор ҳастанд ва МЮ ам мехоҳад аз трендҳо ақиб набошад. аз ин лиҳоз овардани Гакпо маънои овардани ҳуҷумкунандаи топи насли нав мебошад. дар баробари ин нафароне ҳамчун Жоао Феликс ам дар Қатар собит кард ки ӯ бозингари сабки Атлетико нест. барои ин бояд ба дастаҳои дигар равад то ҳайф нашавад. барои МЮ ҳамлагари Португалия ҳам варианти хуб аст. ҳамчунин манчестериҳо ба ҳамдастаи Фелиш дар Атлетико Алваро Марата ҳам диққат доранд, аммо ин варианти охирин ва эҳтиётӣ дониста мешавад. Ясин Буну метавонад дастаи худро иваз кунад. айни ҳол ӯ шарафи Севильяро ҳимоя мекунад. аз ин ба баъд дар назар дорем равзанаи трансферии зимистонаро ин дарвозабони марокашӣ метавонад дар дастаи Бавария бозӣ кунад. аз байни дастаҳои топ айни ҳол аз ҳама бештар ба дарвозабони бо маҳорат маз мюнхениҳо ниёз доранд. Мануэл Нойер дар рухсати меҳнатӣ осеби ҷиддӣ бардошт ва барои ҳамин ӯ то анҷоми мавсим ба рекордмайстер кӯмак карда наметавонад. дар баробари Буну дарвозабонҳои дигар ҳам мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифтанд, аммо интихоби асосӣ барои дастаи кишвари Олмон маъз дарвозабони мунтахаби Марокаш мебошад. қарордоди ӯ бо дастаи Севилья то соли 2025 амал мекунад. нархи Ёсин то ҳамин дам 15 миллион гуфта мешуд, вале пас аз ҷоми ҷаҳон нархи ин дарвозабон хеле боло рафт. ин мундиал барои футболбозони Марокаш оли ҷараён гирифт. дар равзанаи зимистона бояд дастаҳои топ бархе аз онҳоро бихаранд. агар ҷоми ҷаҳон тобистон баргузор мегардид, барои Буну ва дигарон боз беҳтар мешуд, чунки дастаҳо бисёртар кӯшиш мекунанд ки пеш аз оғози мавсими нав бозингар харанд. яъне эффекти Хамес Родригес ба онҳо таъсири камтар хоҳад дошт. ба ҳамин тамом. бори дорам ки эҷодкорӣ ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обножданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.